барои ширкати ҳавопаймоии Сомон Эйр имрӯз як рӯзи муҳим аст. Парки ҳавопаймои ширкат бо ҳавопаймои нави муосири Boeing 737 Max 8 пурра гардид. Маросими истиқболи он дар Фурудгоҳи байналмилалии Душанбе баргузор шуд. ҳавопаймои нав бо номи донишманди бузурги тоҷикону форс Абӯалӣ ибни Сино номгузорӣ шудааст. Ин интихоби рамзист, зеро номи яке аз маъруфтарин мутафаккирони ҷаҳон акнун ҳавопаймои моро зеб медиҳад, ки Тоҷикистонро бо кишварҳои гуногун мепайвандад. Boeing 737 Max 8 барои интиқоли 174 мусофир пешбинӣ шуда, дорои 12 ҷойи синфи бизнес ва 162 ҷойи синфи иқтисодӣ мебошад. Он бо муҳаррикҳои насли нави LEAP-1B муҷаҳҳаз буда бо масрафи камтари сӯзишворӣ, масофаи бештари парвоз ва роҳатии баланди мусофирон фарқ мекунад. ворид шудани ин ҳавопаймо идомаи барномаи навсозии парки ширкати Сомон Эйр мебошад. Ин қадам имконият медиҳад, ки сифати хизматрасонӣ беҳтар гардида, шабакаи парвозҳои байналмилалӣ боз ҳам васеъ шавад. то охири моҳи август ширкат боз як ҳавопаймои дигари Boeing 737 Max 8 қабул мекунад, ки ба он номи Абӯаллоҳи рӯдакӣ гузошта мешавад. имрӯз парки ҳавопаймоии Сомон Эйр аз 7 ҳавопаймои нави Boeing 737 иборат буда, ширкат ҳамчун узви Ассотсиатсияи байналмилалии нақлиёти ҳавоӣ IATA ба 10 самт аз ҷумла Русия, Олмон, Аморати Муттаҳидаи Араб, Туркия, Чин, Ҳиндустон, Арабистони Саудӣ, Эрон, Гурҷистон, Қазоқистон, Узбекистон ва Қирғизистон парвоз анҷом медиҳад.